салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё Барселона. Чанде пеш бозиҳои дастаи дӯстдоштаи худро мисли премьераи кино интизор мешудем. Сюжет маълум ҳам бошад, бароямон бозии ҳунармандоне ки нақши асосиро иҷро мекунанд ҷолиб буд. Натиҷаи ниҳоӣ он қадар аҳамият надошт, чунки дар кино ҳар чӣ шуданаш мумкин. Аз ин пештар калонтарҳо ҳар ҳафта газетаи варзиш спор ё агар дар Россия бошанд Спорт Экспресс харида медиданд ки бачаҳои Йохан Кройф боз кадом дастаро торумор карданд. Ҳоло бошад мухлисонро зарур аст мардона ду тайми 45 дақиқагӣ тоқат карда дар охир нагӯянд ки онаи ҳамата об барад. Ҳаминам бозӣ шуду кундаи дарахт ба ҷои ҳамлагар бозӣ мекардааст. Барселона се бозӣ байҳам имтиёз аз даст дод ки бори аввал дар мавсим аст. Ин дафъа дар майдони Местале дар рақобат бо Валенсия мусовӣ карда холҳои хеле муҳимро аз даст додем. ҳоло андешаҳои худро аз ин бозӣ барои мухлисони ашадии Барселона пешниҳод мекунам. лайки қиматбоҳои худро гузоред ки дар ин лаҳзаҳои мушкил дастгирии шумо хеле муҳим аст. Дӯстон, сарпарасти Барселона ва ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳайати асосии даста аз инҳо иборат буданд: Пеня дарвозабон, ҷуфти ҳимоятгарони марказӣ Араухо Кунде, аз ду канор Кансело ва Балде, дар маркази майдон сегонаи асосӣ Гюндаган, Де Йонг ва Педри, дар ҳамла Рафиня аз рост, Феликс аз ин тараф ва Левандовски аз марказ. Дар бораи ҳайат ва то кадом андоза дуруст интихоб шудани 11 нафари аввал аз ҷониби Хави гап занем агар дар ду-се мавқеъ бояд тағйирот ворид карда шавад ё ҳамин бозингаронро гӯшмоли сахт дода шавад. Рафиня бо Левандовски дар бозиҳои баъдӣ бояд аз курсиҳои захиравӣ ҷо гиранд. Ямал пурра барқарор шуда истодааст ва метавонад аз канори рост бозӣ кунад. Рафиня нимкола Бразил даҳумин бозиаш буд ки гол зада наметавонад. Ба ҷои Роберт Робот бошад ҳам мо розӣ. боварӣ дорем ки аз ҳамлагари полшагӣ аниқтараш курортгари мо бадтар нахоҳад буд. агар дар бораи рафти бозӣ гап занем, аз оғоз бозингарони Барса моро асабӣ карданд. ҳанӯз дар дақиқаи дуюм меҳмонон метавонистанд гол зананд. хайрат Иньяка Пеня наҷот дод ва зарбаи Роман Яремчукро баргардонд. Он чи дар оғози бозӣ моро ҳайрон кард ин буд ки чаро баъзе бозингарон аз дақиқаҳои аввал ба довар шикоят карда гирьяву нола мекунанд, ба ҷои он ки дар давоми 90 дақиқа имкониятҳои зиёди голзаниро истифода баранду рақиб ба гиря ояд. Педриу Де Йонг чунон пасҳои хуби голзанӣ доданд ки барои тамоми мавсим басанда буд. Роберт Левандовски бисёр мехост ки гол занад, вале дар як бозии бутун танҳо 3 зарба зад ки ҳамаи онро дарвозабони Валенсия Мамарашвили баргардонд. Маъз ӯ барои мо беҳтарин бозингари дидор аст, ҳарчанд Френкиро Man of the Match эътироф карданд. баъд аз танаффус Барселона 7-8 накарда ҳисобро кушод. Дар голи Феликс паси пеш аз голиро Де Йонг ба дараҷаи аъло иҷро кард. бозингари португалӣ дарҳол метавонист дубл кунад, аммо касали ланги барбод додани имкониятҳо аз Роберту Рафиня ва Торрес ба ӯ ҳам асар кардааст. дар дақиқаи 70 Валенсия моро ҷазо дод. Уго Гильямон аз беруни ҷаримагоҳ зарбае зад ки тӯб рост вориди тури дарвозаи Иньяка Пеня шуд ва бо ин ба футболбозони Барса нишон дод ки ана инро мегӯянд як задани оҳангар, 100 задани сӯзангар. баъди ин Хави, Торрес ва Ямалро ба майдони муҳориба баровард ки аввалӣ ду имконияти хубро истифода бурда натавонист. ҳамин тавр Торрес дар бозии 12 худ гол зада наметавонад. охирин бор ӯ дар рақобат бо Бетис худи 16 сентябр гол зада буд. Ямал ҳам як дурахшиду дарҳол хомӯш шуд. бозингари ҷавони бо истеъдоди мо 11 бозӣ пайҳам дар ҳамаи мусобиқаҳо гол намезанад. дар идома Валенсия ба ҳамла ҳам намерафт, аммо Барселона низ аз имкониятҳои худ истифода набурд ва як имтиёз қаноат кард. баъд аз ду нобарорӣ интизор мерафт ки Барса хулосаҳои даркориро баровардааст, вале ба назар мерасид ки хави мушкилӣ ба ҳамлаҳо нуқта монданро ҳал карда наметавонад. ӯ дар вақти бозингар буданаш ба ин масъала кордор набуд ва чӣ гуне ки ба назар мерасад мураббӣ ба шогирдони худ голзаниро омӯхта наметавонад. охир Левандовски кӯдак нест ки бо ӯ лоло попо кунӣ, аммо чӣ хеле ки мебинем мушкилӣ дар як ҳамлагари марказӣ нест. ҳама ҳамин дардро дорад. дар ҳамин ҷо мураббӣ маҳорати худро нишон диҳад. агар ӯ ноумед шуда бошад пас аз даста чизеро наметавон интизор шуд. шояд аз ҳоло ҳадафҳои худро муайян кунем ки дигар дар Ла Лига умед нест ва ҳамаи қувваи худро дар як мушт
ҷамъ оварда ба лигаи чемпионҳо равона кунем. шумо фикру андешаҳои худро дӯстон дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. ва гуфтаниям ки мо телеграм канали Барса TG дорем ки дар он ҷо хабарҳо зуд мебароям ва шумо метавонед он хабарҳоро бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар описиони ин видео. ва ҳамин тамом. бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат барсиёнларро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бачӯча дар паноҳи Аллоҳ.